табобати зидди вируси имконият медиҳад ки шахсе ки гирифтори вируси норасоии масунияти одам бошад зиндагии осуда ором ва солим барпо намояд. ман тахмина ҳайдарова роҳбари ташкилоти ҷамъиятии шабакаи тоҷикистони занони мубталои бнмо. ман аз соли 2010 то инҷониб бо вируси норасоии масунияти одам зиндагӣ мекунам. шахсе ки гирифтори вируси норасоии масунияти одам мебошад бо мушкилотҳо дар ҷомеаи имрӯза рӯбарӯ мегардад. ман ҳам низ аз ин ҷумла одамон ҳастам. новобаста аз оне ки он мушкилотҳое ки дар зиндагии ман пеш омад, ман донишгоҳро фаъолонат хатм намудам. 2019 оила барпо намудам. шавҳари ман солим мебошад. табобати зидди вируси имконият медиҳад ки шахсе ки гирифтори вируси норасоии масунияти одам бошад зиндагии осуда ором ва солим барпо намояд. ва яке аз ин оилаи ман мебошад ки шавҳари ман солим аст ва ман имсол соҳиби духтарча фарзанддор шудам ки фарзанди ман солим мебошад. табобати зидди вируси имконият медиҳад ки шахси бо бнмо зиндагӣ кунанда ба ҳама он орзу мақсадҳое ки дорад ба он бирасад, сифати зиндагиаш хуб бошад ва метавонад оилаи солим барпо намояд, фарзанди солим барад. вируси норасоии масунияти одам барои расидан ба ҳадафҳо мақсадҳои гузоштаи шахс монеа шуда наметавонад. он қолабҳои шахсшудае ки дар гирди вируси норасоии масунияти одам гирд омадааст метавонад бояд он қолабҳоро шикаст, чунки шахси бо бнмо зиндагӣ кунанда метавонад хушу хушбахт зиндагӣ кунад, фарзанди солим биёрад, оилаи солим барпо намояд.